салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бародарони гиромӣ. Умедворам ки ҳама каса бародарҷоно созем хубе. Дирӯз ман дар канал як видео мондам ки ҳамин забономӯзӣ кинед, забони англисиро аз худ кинед. Бисёри бародаро фаҳмидан ва бисёриҳошон фаҳмидан, ҳақорат кардан, дашном кардан. Майли гап нест, саграҳмат барои ҳақоратотон. Ва якчанд комментария дигарро хондам ки ба фикрам ки ҳамин бачаҳои тоҷик ҳамин Дубай дардан ки воймагӣ кардан комментарияда ки мо чра айносерскуе меовем, и хел мекунем, фалонат мекунем, и хел мекунем. Ба дастон биёя битонен агар кардан, номерои ман дар интаи ҳамин видео ҳаст. Биги любое время занг биза, любое ҷо бигӯ мезанам мерам. Кои дастон чӣ мея ба якумаш ки шумо ягон кор кардан наметонед. Не ки агар дастонам бияд занг занед ҳамин номеро, ман ба ҳамин точкатона, ба ҳамин адресона мерам. Короче, хай соат як тақрибан 6 саҳарай прогулка биромадагим. имрӯз бо як темаи важни дигар бародаро ки дар Дубай бо карантин эълон кардагиянд. Камтар тамошо мекунед тарафи Дубай Марина ҷумеира тамошо кунед, роҳат кунед. Ва иминои ҳам бародари комментария дар ҳақорат кард ки ман тара дар ҳамун точкаи зиндагӣ мекунем меофта. Занг бизаед, агар тамошо кардаед сабучи занг бизад дар номером, айпеши бирен чақчақ кунед. Гап нест. Инак дӯстони азиз, мо дар Дубай Марина расидем. Дубай Марина яке аз шаҳрҳои зеботарини Аморати Муттаҳидаи Араб мебошад ки бисёре аз туристон ба ана ҳамин ҷо ба сайёҳат меоянд, дамгирӣ меоянд, тамошо меоянд. Лекин инак чӣ гуна шумо мебинед, касе нест, одам кам аст, дар раҳо мошинам кам аст, ба хотире ки дар Дубай боз карантин эълон кардан. Боз карантин сар шид дар Дубай. Аз ҳамин рӯз боратан то соати 8 бегаҳа гашtan мумкин аст. Аз соати 6 саҳар то соати 8 бегаҳа гашtan мумкин аст. Халос. Ва далши биқапан штраф мекунанд. Салом алейкум дӯстони азиз, боз як бори дигар. Чӣ гуна ки видеои дирӯзнаи маро тамошо карден. Шарт нест дигар дар ҳамун тема гап задан. Инсони мефаҳмидагӣ ба худша фаҳмид, инсоне ки намефаҳмид комментарияда ҳақорат кард. Гап нест, бошен ҳама каса. Ман ҳар як комментарияро дина хондам. Дар ҳамун видеое ки нав мондагӣ будам, ҳамаи комментариёшама хондам. инсоное ки суханои хуб нависанд кам. Бисёриҳош дашном кардагиянд, бисёриҳош мегӯянд суханои дурӯғай. Ва якчанд бародари дигарро аз ҳамин комментариёшон маълум буд ки ва ё ба ҳамин Дубай омадагӣ буданд, ё ки дар ҳамин Дубай айни ҳол ҳастанд ки гуфтанд забони русӣ дар Дубай кор меояд, ки дар ҳамин кори камакӣ мегӯянд. Камак бародарҷоно, яъне чӣ хел бигӯм, кори камак ин ҳамин ягон турист, фарз кардем ягон урус аз Россия барои тамошо ба хотири ҳамин чизҳо ба Дубай меояд ва забони русиро бидонӣ, агар мера ҳамроҳша суҳбат мекунӣ, чақчақ мекунӣ ки барои ту чӣ дар корай, куҷо мерай, чӣ хоҳиш дорӣ, ҳамаша мепурсӣ. ва ма дар он видеои динарӯзина гуфтагим ки забони русӣ дар Дубай кор намеояд.
некинан ҳамон бародаро дар комментария нависанд ки дурӯғ мегӯй, забони русиян дар Дубай кор меояд, дар ҳамин кори камакӣ бародарҷона чӣ хеле ки гуфтем ягон урӯса фаро дар сари роҳҳои дар ҳамин куҷое ки боша дидиш як қати шақшақ мекунӣ, ягон хизмат дошта боша хизматша буд мекунӣ метавад ягон сум. Лекин ин кора, ҳамин кори камакира ҳамоное карда метавонанд ки чанд солчи дар ҳамин Дубайанд. Ҳамон шумо бародарое ки дар ҳамин Дубай омадагӣ биден ё ин ки ҳозир дар Дубайен ҳамихе менависанд ки гапҳои ман дурӯға ё гапҳои ман дурӯға. Хай куина шумо бигӯен бародарое ки аз Тоҷикистон нав меоянд, аз Русия нав ба Дубай меоянд, ягон раҳ рӯра намедонанд ва ё чӣ хел мераванд кори камакӣ мекунанд. Кори камакира чӣ хел мекунанд? Кори камакира бояд то ягон магазинчи ё ягон супермаркет дар ягон ҷода шинос дошта бошӣ ки ҳамин бурдиш сразу ҳамин клиента қабул кунаву сумта бирора бита. Ин хел якум бор то омадаси бо бигири ягон туриста усуса раҳ рӯра худат намедонӣ. Туриста куҷо мебарӣ? Кадом магазин мебарӣ? Ба хотири ҳамин бародарҷоно кадоме ки фаҳмид раҳмат гуфт. иншоаллоҳ хонданошонам сахт мекунанд, дарси иловагӣ мехонанд. Бародарҷоное ки бори аввал аст ба Дубай меоед, ин комментариҳои маро нигоҳ накунед. Комментариҳои ма бисёрша рӯи бахилӣ менависанд. Аз рӯи бахил менависанд ки суханои ту дурӯғ аст. Ҳамаша рӯи бахилӣ аст. Ман ҳамчун бародарона, ҳамчун дӯст ҳамин тавсиятон додам ки бихоҳем ки азоб накашен, забономӯзӣ кунем. Гап нест братҷоно, зинда бошен. Некина дар Дубай боз дубора карантин эълон кардагиянд. Ина мо омадагем дар назди Бурҷ Ал-Араб ҳастем. Ҳеҷ кас нест, ягон кас нест. Короче дар Дубай бо дуюм бора аст ки карантин эълон карданд. Зинда бошен, сарбаланд бошен. Умедворам ки видео ба шумо писанд омад. Хонаобод бошен. Бародарҷона, комментариҳои мара аҳамият натедам. Ман чизе гуфтам бародарҷона, ана ҳамон чиз ҳақиқатан комментарияда бисёри комментариҳо дурӯғ менависанд, ҳарчи менависанд. Бовар накунед комментариҳоро. Зинда бошен радиё. Худо нигаҳбон. Инак дӯстони азиз, назди Бурҷ Ал-Араб ҳастем. Лекин инҷо маҳкам аст. Инҷо маҳкам буданд, боз ина дубора карантина эълон карданд. Боз намедонем чӣ вақт инҷо кушода мешавад. яъне тарафи баҳр рафта намешавад, маҳкам аст. ҳама ҷо маҳкам.
عزیز. برج خلیفه دهانی داره برج خلیفه.